ду буқаи шведии 100% деҳқонӣ аз ноҳияи Қумсангир ёфтем бародаро. Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангир як бародармон дута буқаи тоза шведӣ 100% деҳқонӣ доштааст. Ҳамира ба фурӯш мемонад барои тӯлгирӣ, барои бонӣ касида ки хеле маъқул бошад. 100% молои деҳқонӣ. Ана иш 2 сола шудагия бародаро. Ана иш бошад нав ай 2 сола гузаштааст. Ай ҳаму гусалагиш дар ҳамун хонааш калон кардагиай. барои бародароне ки бонӣ мекунанд ё ин ки тӯл мегиранд, ина 100% тоза ҳами шведои Қумсангир. боз инора мо берун мебурорем, нархоша примерно весоша гап мезанем, баъд ҳамаи маълумотоша гап мезанем. Хуллас харидорои аниқ баъдан метавонем ки занг зада харидорӣ кунем. як бори дига почаоша аҳамият ден, чӣ хел ғавси хушрум. Пародашон беҳад зур. Паҳмиёшам тамошо кунем. барои наслгирӣ, барои бастан беҳтарин вариант. инаи сафедаш, манаиш бур. боз инора берун мебурорем, бо мебинем рагардиашу дигарша. ина молои Қумсангир бародаро. аввали видео да амира мемонам. як барои тамошо айна гунӯринчара як тамошо кунем. ина швед бародаро. ин фурӯшӣ нест айна ки ира бифурӯш гуфта чӣ накунем. ма ба зур иҷозат гирифтем, сиёмка кардем фақат барои тамошо, барои балишкои канали Маъмур Азия бародаро. гунӯҷинчаи олӣ нигоҳ кунед чӣ хел тӯфайк дорад. сина дорад бародаро. иншоалло ин беҳад моли зур мешавад. ин олиам хароб шид мегӯяд. мешавад ку ҳам шира мезанад дам мекунад, хушрӯ мешавад. ҳаму давраи шириш навак гузаштест. айда ба ширам барои ҳами камтар хароб шудагӣ. барои гармиам ҳаст. ҳаво бошад беҳад гарм, 45 градус гармай ки дар ҳами гармӣ иншоалло дар хизматем. ина ишам гунӯҷин. иш гунӯҷина бародаро. ишам ҳардушам гунӯҷина. ишам бад нест бародаро. нигоҳ кунед 100%. ин акут барои тамошо мондестем, барои фурӯш не. ино ду буқаи калон фурӯшия бародаро. ино марҳамат. лайкора фаромӯш накунед бародаро. барои анам хеле зото якта лайкора бизанед. мардуми Қумсангир ино шумо метавонед ки фахр кунед аями меҳнатотон. бародаро ина якумшо бировардем. ин буқаи 2 солаш бародаро. хушрӯ аҳамиятен рагардиш хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад бародаро. чӣ хеле гуфтем моли 100% деҳқонӣ бо дили пур. бо дили пур метавонем харидорӣ кунем. як стойка буқавакам инҷа. ина бародаро. мол аида зиёд намешавад. балешикои швед ина ҳаракат кунед. хуб 2 сола чӣ хеле ки гуфтем. нарша чанд пул мемони рака? 25000 сомонӣ нархаш. боз муомила дорад. даставкам дорад. даставкашам ташкил мекунам бародаро. проблема намешавад иншоалло. даставка бо маслиҳат мекунем да вақти савдо. ай қафошам як бор бинед. камкам ай одам метарсида на. ина бародаро. тоза шведӣ. балечкои швед ҳаракат кунед. шидака ё бубанд ё барш. ина баста мондем ша. як бори дига тамошо кунед ша. хел буқор ҳами тамошошам як роҳата.
باز دویمش هم میارم برادرها، تماشا میکنه. باش با عیدم زورتره برادرها. اینه دویمش هم آمد. ایش با کلانتره یکمش ایره من را گردیوشا دیگرش کورپسوشا تماشا کنیم بینین. خب خوردن سلامتیش یگان کمبودی ندارد. ایش گفتیم نو 2 ساله گذشته گه برادرها. میان درازیش تای گردن رو تماشا کنیم. همیش شویت های قمسنگیر منه. نرخی را چند میمونی اکا؟ شام 25,000 سومونی برادرها در یک جایگی 50,000 سومونی باز هم معامله دارد. میبندی شام اکا؟ یک جای ببند. اینستاگرام دام بگیریم. ای قریبی هوای ده میتونی. این هم برادرها هر دشم یک دیگریشت زوره یک دیگریشت بزیبه. خلاصه برادرها هر دوش در یک جایگی 50,000 سومونی توقع هم فروخته می شود. یک جایگی هم فروخته می شود برادرها. توقع 25. هر دوش هم یک خیل نرخ. باز هم معامله دارد، دستفکه دارد برادرها. خریدارا باشه خریدار انیق فقط اول مصلحت کنین بعدا خریدار انیق زنگ بزنین. سلامتیش خوردنش کفالت میتید برادرها.